озвучканде крофтиҷи. Салом алейкум бачо. Ман маълиминатон, маълимтон коронавирусида. Баҷош мара гуфтам ма дарстон, фаҳмиден ҳаматон. ҳозир якта номотонам мегирам, ҳой бигин. Окей? гӯш кунен. Парвин. кияй Парвин? Парвин нестай? ман Парвина ном дорам устод. Окей. Ман фаҳмидам шуморо, мара издивоса кардани ҳаматон. Майли. Ку бинем чӣ мешавад давомаш? Парвин? Омид. Омид амиҷай. Имрӯз наомадай Омид? Чӣ мегӯй? Номам Ҳомида. Яъни Шрек, бо прикол мекунӣ? Омид? Чӣ гуфтӣ? Ту мехоҳӣ қадима бизанӣ Омид? Не. Биё бирем бизанем. Не. Биё шӯхӣ накардестам. Ман шӯхӣ накардестам. Агар не кунта биҷиқ ҳайвон. Динайс. Динайс ҳамиҷадай? Агар ҳар яктаи ту мара ҳам хеле прикол кунен, онаша обара ҳамата мегирем як кор мекунам. Динайс. Номи ман Дениса. Оната обара. Тез номта пра бугӯ озӣ. Денис. Тез бугӯ. Денис. Ростша. Денис. Пра. Денис. Пра. Динайс. Ана дига гап. Раҳмат. Раҳмат. Ҷовид Вайн. Даки ҷои Ҷовид Вайнтон. Нестай дарсда? Ман медонам видеоат приколниям бро. Ки дигар якшон намемонам Ҷовид Вайн. Амиҷаём Иванович. Барои чӣ даравҳои нагуфтӣ? Та шинавидӣ ки ман 3-4 бор гирёмта гирифтум. Барои чӣ якум номда нагирифтӣ, нагуфтӣ ҳамиҷаем Ҷовид Вайн? Барои оне ки ман ҷовидонам. Зори шуморо обара ҳайвонот! Баста хеле ҳарматон кардам. Дигар соф дар видео лайк намемонам, комент намекунам, дар эмо история намекунам. Тамом. Ҷовид Вайн ҳаром ля. Тамоман? Ова тамом. Ку ба худо бигӯ. Бира гумшав пешин то ки лималаш кан дар кунҷи хона тамомаш баъд нагирамаш ҳайвон бля. Гумшав. Торадам шикаст бля. Рамазон. Амиҷаём. Раҳмати калон.